дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд ярмаркаи ҳаштуми байналмилалии Савдосуғ 2022 баргузор шуд. Дар ярмарка як қатор корхонаҳои истеҳсолии ватаниву хориҷӣ маҳсули истеҳсолшавандаашонро ба намоиш фурӯш гузоштанд. Дар ярмаркаи ҳаштуми байналмилалӣ раиси вилояти Суғд, раиси кумитаи давлатии сармаягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳокими вилояти Ҷиззах, намояндаи тиҷоратии Федератсияи Россия дар Тоҷикистон, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон, сафирони фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Озарбойҷон, Туркия, Беларусия, Қазоқистон ва Арабистони Саудӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода аснои баромади худ иброз дошт ки ярмаркаи ҳаштуми байналмилалии Савдосуғ 2022 бо мақсади таҳкими муносибатҳои дарозмуддати тиҷоратӣ ва шарикии доираҳои соҳибкории вилояти Суғд ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон бо ширкатҳои тиҷоратӣ, сармаягузорон ва доираҳои тиҷоратии кишварҳои хориҷӣ гузаронида шуда истодааст. баргузории ин чорабинии минтақавӣ як қадами муҳим дар роҳи рушд ва таҳкими муносибатҳои мутақобилан судманди тиҷоратию иқтисодӣ, фарҳангӣ ва дӯстонаи байни кишварҳо мебошад. таи чанд соли охир вилояти Суғд ҳамчун водии имкониятҳо шинохта шудааст. ҳоло дар вилояти Суғд беш аз 12 миллион нафар зиндагӣ мекунанд ва Суғд дорои таъриху анъанаҳои бостонӣ, мавқеи муносиби ҷуғрофӣ, захираҳои табиӣ, замини ҳосилхез, саноати пешрафта ва фазои мусоид барои соҳибкориву сармаягузорӣ мебошад. ин аст ки сол аз сол сафи коргоҳу корхонаҳо дар вилоят бештар шуда, шумораи зиёди нафарон бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. айни ҳол вилояти Суғд аз лиҳози захираҳои табиӣ бой буда, дар ҳудуди он корхонаҳои маъдану металлургии истихроҷи тилло, нуқра, сурбу роҳ, ангишт, мармар ва ғайраҳо мавҷуд мебошанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 800 корхонаи хурду бузурги саноатӣ фаъолият мекунанд ва 300 номгӯи маҳсулот истеҳсол карда мешавад. ҳамаи корхонаҳои истеҳсолӣ ва ширкатҳои тавлидкунандаи молу маҳсулот ҳамзамон ҳунармандони савонисанд дар дораи баргузории ярмарка молу маҳсулоти худро ба намоиш гузоранд. خیلی خرسند هستیم که چنین چاره‌بینی‌ها برپا شده ایستادند و در قطار آنها هنرمندان بسیار هم همین هنر خودشان را به مهمانان و ساکنان ولایت ما همین هنر نشان داده سزاوار بهای بلند گردیده ایستادند. دیده ایستادیم که دقت مهمانان را خیلی جلب کرده ایستاده است، دقت جلب کننده. آن نمود کارتایی که در اینجا ما ساخته و استفاده میدیم، این نمودها در دیگر جا کارتسازان هستند، لیکن همین کارکرد ما دیگر کارکرد استراحشنی ها دیگر کارد استراحشن را در همه جا قبول میکنند و طلبات به همین کارتای استراحشنی خیلی زیادند. дар баробари иштирок намудании корхонаҳои ватанӣ ҳамзамон дар ин ярмарка корхонаҳои истеҳсолии кишварҳои хориҷ низ дар гӯшаҳои алоҳида маҳсули истеҳсолшавандаро ба намоиш гузоштанд. аз ҷумла аз ҷумҳурии Узбекистон дар ин ярмарка 30 адад корхонаҳо аз қабили Ҷиззах Текстил, Евроазия Голланд, Ултрамори, БМБ Зафарон ва дигар корхонаҳо молу маҳсулоташонро ба маърази тамошо гузоштанд. ин корхонаҳо дар вилояти Ҷиззахи ҷумҳурии Узбекистон фаъолият намуда ба истеҳсоли якчанд намуди маҳсулот аз ҷумла ба омода намудани ришта, саролибос, қубурҳои пластикӣ ва дигар намуди молу маҳсулот машғул аст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло вилояти Суғд бо манотиқи кишварҳои хориҷи дурназдик беш аз 30 созишномаву меморандуми ҳамкорӣ дошта бо зиёда аз 60 кишвари олам ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ дорад. ҳаҷми солонаи гардиши савдои хориҷии вилояти Суғд 12.5 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дода, аз вилояти Суғд асосан маъдану консентрат, масолиҳи сохтмонӣ, нахи пахта, маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда мешавад. дар баробари корхонаҳои саноатӣ дар ярмарка ҳамзамон бонкҳо низ тавонистанд намудҳои гуногуни хизматрасонӣ ва қарзҳои муфиди бонкиро ба мизоҷон муаррифӣ намоянд. яке аз он ин бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон амонатбонк буд, ки тавонист барои сокинон аз қарзҳои бонкӣ ва дигар имтиёзҳое ки барои мизоҷон пешниҳод карда шудааст маълумот диҳад. имрӯз филиали мо низ тасмим гирифтааст ки дар ярмаркаи байналхалқии савдо Суғд 2022 ширкат варзад. бонки мо имрӯз дар қатори дигар бонкҳо ва ташкилотҳои қарзии кишвар бо мақсади муаррифии маҳсулотҳои бонкии худ мо дар инҷо ҳузур дорем ва мехостем ки ба сами мардум, ба сами соҳибкорон ва иштирокдорони ин ярмарка محصولات های خودرو، خاصه محصولات های قرضی خودرو معرفی نماییم.
Ярмаркаи ҳаштуми байналмилалии Савдосуғ 2022 бо мақсади таъмини иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон дар самти дастгирии савдои байналмилалӣ, баланд бардоштани нерӯи содиротӣ, ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд бо давлатҳои хориҷи дуру наздик, ҷалби сармоя, воридотсозии технологияи нав, густариши ҳамкориҳо миёни кишварҳои минтақа ва созмонҳои байналмилалии молиявӣ соли ҳаштум аст, ки бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ташкил ва гузаронида мешавад. Гузориши Шамсиддин Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов баробар дар матлоти имрӯз.